Мошинка барои муйсар кам кардан ва барои кантовка кардан фирмаи Dalling. Мошаллоҳ, компактни мошинкаи майдак, удобни барои ягонҷо сафар кардан. Проценти зарядкаша дар панелаш нишон метавад. Дута скорост дора. Хоб, зарядяки Type-C мехӯра. Комплекташда 4 насадка, зарядяк, шотка ва равған дора. Зарядкашон 2 соат то 3 соат иншоалло мебарад. Тарзи кор карданашо аз ман иншоалло ки дар ин видео успет кардам нишон медам. Хеле мешава мошинка. Хоб, инструкция мошинка худаш. Майдак. Мошинка майдак нахел. Type-C заряд мехӯрад гуфтем. Хеле гирён мешава. Я скорост, ин 2 скорост. 2 скорост дорад. Турбо, обычный турбо. Ин тарзи кор кардан. Иншоалло ки ранги лезо мегирад. Ҳам ҳастаи оптовӣ ва ҳам ҳастаи донакӣ. Доставка ба то онҷои Россия через почта иншоалло ки равон мекунем.